ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. 2 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар нишасти сеюми муколамаи ҳамкории Осиё ба давлати Қатар сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазири молия ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. 2 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Давҳаи давлати Қатар шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Давҳа президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо эҳтирому самимияти хос вазири давлатӣ оид ба корҳои хориҷии давлати Қатар Султон Алмурайхӣ ва дигар намояндагони воломақом истиқбол гирифтанд. 2 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Давҳаи давлати Қатар шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Давҳа президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо эҳтирому самимияти хос вазири давлатӣ оид ба корҳои хориҷии давлати Қатар Султон Алмурайхӣ ва дигар намояндагони воломақом истиқбол гирифтанд. идомаи ахбор. имрӯз дар шаҳри Душанбе иҷлосияи 19-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум таҳти раёсати раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид. гузориши ҳамкоронамон. имрӯз дар пойтахти мамлакат иҷлосияи 19-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум бо роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид. дар кори иҷлосия муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, корхонаву муассисаҳои шаҳрӣ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои маҳаллии мақомоти марказии ҳокимияти иҷроия ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. дар оғоз вакилон котиботи иҷлосияро интихоб намуда масъалаҳои рӯзнома ва тартиби кори онро тасдиқ намуданд. нахуст вакилон рафти иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе оид ба барномаи рушди геодезия ва харитасозӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 ва таъмини иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ин самтро мавриди баррасӣ қарор дода, дар робита ба ин муовини якуми раиси шаҳри Душанбе гузориш дод. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муовинони якум якҷо бо раисони ноҳияҳо ва дигар сохторҳои дахлдор супориш доданд ки ҷиҳати татбиқи босамари барномаи мазкур корҳоро дар самти рушди харитасозӣ, беҳтарсозии инфрасохтори шаҳрдорӣ аз қабили хатҳои муҳандисии обу корес ва барқу гармӣ тақвият бахшанд. ҳамчунин баҳри таъмини фаъолияти пурмаҳсул, тарбияву ҷобаҷогузории дурусти кадрҳо, фароҳам овардани шароити муносиби корӣ ва ҳарчи тезтар гузаштан ба низомҳои рақамӣ дастурҳои мушаххас доданд. дар идомаи иҷлосия вакилон рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва амалишавии қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи татбиқи пӯшонидани хароҷот барои истифодаи ройгон аз хизматрасонии нақлиётро мавриди муҳокима қарор дода, вобаста ба масъалаи мазкур гузориши муовини соҳавии раиси шаҳри Душанбе шунида шуд. раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе ба муовини раиси шаҳри Душанбе ва дигар сохторҳои дахлдор ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, малакаи касбии кормандони соҳаҳо ва риояи интизоми фарҳанги шаҳрнишинӣ ҳангоми истифода аз нақлиёти ҷамъиятӣ дастурҳо доданд. ҳамзамон бо ин таваҷҷӯҳи масъулини соҳаи нақлиёти шаҳрро баҳри баланд бардоштани сатҳи хизматрасониҳо ба сокинону меҳмонони пойтахт ҷалб намуданд, зеро пойтахт оинаи миллату давлат мебошад. сипас ҷараёни татбиқи барномаи сармоягузориҳои давлатӣ барои солҳои 2021-2025 ва рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ин самт
محاکمه گردیده. وابسته به این مسئله حسابات معاون رئیس شهر دوشنبه شنیده شد. محترم رستم امامعلی با معاون رئیس شهر دوشنبه یکجا با رئیسان نویه‌های شهر دوشنبه و دیگر ساختارهای دخلدار دستور دادند که با مقصد تامین باصفت و اجرای سریع‌وقتی برنامه مذکور کارها را با شریکان رشد و تشکیلات‌های مالیوی بین المللی تقویت بخشیده توجه اساسی را برای هرچه بیشتر جلب مبلغ‌های گرانتی روانه نمایند. همزمان با این از مسئولین دعوت به عمل آوردند که با مقصد حل مشکلات ساکنان شهرک و محله‌ها همکاری را با صاحبکاران سخاوت پیشه وسعت بخشند. وکیلان در ادامه مسئله نامگذاری نمودن مؤسسه دولتی مکتب بچگانه صنعت به نام ادینا هاشم را بررسی نمودند. کمیسیون موقتی مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه اوید به نامگذاری و نام عوض کنی محله‌ها، کوچه‌ها، میدان‌ها، خیابان‌ها، باغ‌ها، پل‌ها و دیگر قسم‌های ترکیبی محله‌های اهالینشین شهر دوشنبه پیشنهاد رئیس شهر دوشنبه را درباره نامگذاری نمودن مؤسسه دولتی مکتب بچگانه صنعت شهر دوشنبه به نام ادینا هاشم دستگیری نموده برای بررسی به اجلاسیه پیشنهاد کرد. وکیلان پیشنهاد مذکور را دستگیری نموده از روی این مسئله قرار دخلدار قبول نمودند. وکیلان همچنین یک قطار قرارهای قبول نموده رئیس شهر دوشنبه را در ساحه‌های مهم شهرداری بررسی و تصدیق نمودند. در فرجام رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با معاونان، رئیسان نویه‌ها و تمام ساختارهای شهرداری برای آماده نمودن انفراساختار پایتخت به دوره زمستان سالهای 2024-2025 از قبیل آماده نمودن بنا و انشاءات‌ها برای قبول انرژی گرمی در حالت کاری نگاه داشتن دیگخانه‌ها و زیرستگاه‌های برقی با مقدار ضروری ذخیره نمودن روغن‌های مالیدنی، سوزشواری، موادهای ضد لغزش و در حالت خوب نگاه داشتن تکنیک‌های کمونالی دستورها دادند. همزمان از وکیلان دعوت به عمل آورده شد که با اهالی و ساکنان شهر دوشنبه بابت صرفه‌کارانه استفاده نمودن قوه برق کارهای فهماندهی را درست به راه مانند و به دیگر ساختارهای دخلدار دستور داده شد که جهت پیشگیری حالتهای غیرقانونی استفاده برق در دوره زمستان سالهای 2024-2025 چاره‌جویی نمایند. با همین اجلاسیه 19 مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه دعوت ششم کار خود را انجام داد. موضوع دیگر روزی یکم چمپیونات جهان اوید با جودو بین جوانان در شهر دوشنبه آغاز گردید. در چمپیونات جهان اوید با گشتن جودو بین جوانان ورزشگران از 67 دولت جهان شرکت می نمایند. یوسف غنی‌زاده گزارش می دهد. رویدادی مهمی ورزشی صحیفه نو در تاریخ ورزشی تاجیک. باری اول چمپیونات جهان اوید با جودو بین جوانان جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه قصر تنیس و مجمع ورزشی آبی. این رویداد مهم ورزشی با تلاش همیشگی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در قلب تاجیکستان صاحب استقلال برگزار می‌گردد. یعنی شرایط مهیا نمودن برای ورزشگران و رشد دادن ساحه ورزش و تربیت جسمانی در مملکت ثمر آورد. یعنی امروز پایتخت تاجیکستان صاحب استقلال میزبان بانفوذترین مسابقه‌های سطحی جهانی انتخاب می‌شود. باری نخست در شهر دوشنبه چمپیونات جهان اوید با جودو بین جوانان برگزار می‌گردد. روزی اول چمپیونات جهان اوید با جودو بین جوانان در قصر تنیس و مجمع ورزش آبی دوشنبه آغاز گردید که در این مسابقه بانفوذ بیشتر از 530 ورزشگر اشتراک می‌نمایند از 67 دولت جهان. جمهوری تاجیکستان را در چمپیونات جهان اوید با جودو بین جوانان 24 ورزشگر نمایندگی می‌کند. برای بودوباش ورزشگران در تاجیکستان صاحب استقلال شرایط مساعد فراهم آورده شده است و ورزشگران از بهترین امکانیت‌ها بهره‌ورند. باور است که در این مسابقه با نفوذ سطح جهانی به خاطر حمایت شرف ملت و دولت خود ورزشگران تاجیک از خود مهارت بلند کسبی نشان می‌دهند و با اشغال جایهای نمایان به خزینه ورزشی مملکت مدال‌های نو وارد می‌کنند. برنامه اخبار رو ادامه می‌دهیم. صنعت یکی از ساحه‌های کلیدی اقتصادی مملکت و تولید کننده اساسی نعمت‌های مادی به حساب می‌رود. رشد آن به پیشرفت بخش‌های دیگر اقتصادیات زمینه مساعد گذاشته نفوذ و موقع دولت را در عرصه بین‌المللی استوار می‌نماید. وابسته به تطبیق سال‌های 2022-2026 سال‌های رشد صنعت، حالا در مملکت صدها کارخانه‌های صنعتی بنیاد و نوسازی گردیده جایهای نوکاری فراهم آورده شده‌اند. گزارش در این خصوص
ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳ дар шарикӣ бо ширкати Amy Korea Medical Supplies ҷумҳурии Корея бо мақсади самгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноаткунонӣ бо суръати кишвар ва эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти гигиенаи шахсӣ барои кӯдаконро ба истифода супорид. тибқи дастур ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар татбиқи ҳадафҳои чоруми миллӣ саноаткунонии кишвар ва эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои саноат ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳ дар шарикии бо ширкати Amy Korea Medical Supplies ки ҷумҳурии Корея мебошад ба мақсади саҳмгузорӣ корхонаҳои истеҳсолии маҳсулоти гигиенаи шахсӣ барои кӯдакон ва занон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи муштараки Юникорнро ташкил намуд. Лоиҳаи мазкур бо харҷи $12 миллион амрикоӣ сармоягузорӣ гардида барои 60 нафар ҷойҳои кории доимӣ ташкил карда шуд. Ширкате ки бо мо айни ҳол ҳамкорӣ дорем ширкати кореягӣ буда ба номи Amy Korea Medical Supplies маъруф буда яке аз истеҳсолкунандагони бузурги маҳсулоти гигиенаи шахсӣ барои кӯдакон ва калонсолон дар ҷумҳурии Корея буда дорои таҷрибаи бои корӣ мебошад. маҳсулоти истеҳсолии корхонаи мазкур ба тамғаи миллии Юникорн истеҳсол гардида дар стандарти Корея мебошад. иқтидори истеҳсолоти корхонаи истеҳсолии уребчаҳои насли навтарин барои кӯдакон 600 дона дар як дақиқаро ташкил медиҳад. имконият дорад талаботи бозори дохиларо пурра қонеъ намуда дар оянда нақша дорем ки ба дигар кишварҳо маҳсулоти омодашударо содирот намоем. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи муштараки Тоҷикистону Корея Юникорн дар масоҳати 7500 метри мураббаъ дар ҳудуди парки технологияҳои инноватсионии ғайргурӯҳ сохта шудааст. таҷҳизот ва технологияҳои насли навтарин истеҳсоли ҷумҳуриҳои Корея, Ҷопон, Фаронса, ҷумҳурии мардумии Чин, ҷумҳурии федеративии Олмон ва Штатҳои Муттаҳидаи Амрико мебошад. тӯли чанд моҳ мешавад ки дар ин корхонаи саноатӣ кор ва фаъолияти худро ба роҳ монда. шукрона аз он мекунем ки дар ин давлати бишосои мо чунин корхонаи саноатӣ кушода шудааст. бо ҳамаи инҳо бо дастгирии асосии усул ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон мебошад. мо бо давлати Кореяи ҷанубӣ ҳамкорӣ мекунем. шароити кории мо бениҳоят хуб аст. сар либоси тоза, ҷои хоб барои шахсоне ки аз ноҳияҳои дурдаст меяд, خوراک نصف روزی گرم و نقلیات مسافرکش داریم. در این کارخانه صنعتی همچون ترجمان کار به فعالیت میبرم. ما در اینجا با همراهی متخصصان کریوگی که در اینجا هم تاجیکان را به رفت کار، روند کار، همچون قسمت های تجهیزات های ما را می‌آموزانند. در بر آنها ایستاده ترجمه میکنم و متخصصان آینده جوان ملت خود ما را تیار می‌نماییم. мавриди зикр аст ки шарики кореягии ҷамъият ширкати Amy Korea Medical Supplies яке аз истеҳсолкунандагони бузурги маҳсулоти гигиенаи шахсӣ барои кӯдакон ва калонсолон дар ҷумҳурии Корея буда дорои таҷрибаи боикорӣ мебошад. ҷиҳати татбиқи лоиҳаи мазкур $12 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сармоягузорӣ гарда истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронидашуда ба роҳ монда шуда зиёда аз 60 нафар ба ҷойҳои кории доимӣ таъмин карда шуданд. маҳсулоти истеҳсоли корхонаи мазкур бо тамғаи миллии Юникорн истеҳсол гардида дорои стандарти Корея мебошад ва насли навтарин уребчаҳо ба ҳисоб меравад. ашёи хуми истифодашаванда аз маҳсулоти табиӣ пахта иборат буда дорои технологияи инноватсионии Синкертек мебошад ки имкон медиҳад моеъ зудтар дар муддати то 10 сония ҷабида шавад ки ба саломатии кӯдакон хеле муфид мебошад. инчунин маҳсулот мавзеи фарохтари ҷабиш, нақшкубии ҳавои 3D дорои кисачаҳои махсус барои пешгирии баромадани моеъ ва уребча ва нишондиҳандаи рангаи ивазкунии уребча дошта матоъҳои паҳлӯи парпарии маҳин ва матоъҳои ҳавогузарон пӯстро аз сурху варамшавӣ ҳифз менамояд. ҳамзамон шарики ҷамъият дар амал технологияи нави ба воситаи замимаи телефони мобилӣ таҳлили ҳолати уребчаҳоро ҷорӣ намудааст ки имкон медиҳад волидайн дар вақти зарурӣ онро иваз намояд ва дигар маълумоти муҳимро пайдо намояд ки барои саломатии кӯдак ва сарфа намудани маблағ хеле муфид мебошад.
корхонаҳои истеҳсолӣ аз хатҳои автоматик истеҳсоли уребчаҳои насли навтарин барои кӯдакон ва ду хати истеҳсоли садчоқчаҳои намнок ва таҷҳизоти истеҳсоли пластмасса барои борпечи садчоқчаҳои намнок ки дар маҷмӯъ се хати истеҳсолии комилро ташкил медиҳад иборат мебошад. иқтидори истеҳсолии корхонаҳои истеҳсоли уребчаҳои насли навтарин барои кӯдакон 600 дона дар 1 дақиқа, истеҳсоли садчоқчаҳои намнок бо бастаҳои калон ва миёна 20 000 баста дар 1 рӯз, истеҳсоли садчоқчаҳои намнок бо бастаҳои хурд ва якдонагӣ 40 000 баста дар 1 рӯз ва истеҳсоли маҳсулоти пластмасса барои борпечи садчоқчаҳои намнок 24 000 дона дар 1 рӯз иборат буда, талаботи бозори дохиларо пурра қонеъ намуда, қисми боқимондаи он содирот карда мешавад. ҳамзамон ҷамъият ҷиҳати рушди истеҳсолот ва зиёд намудани иқтидорҳои истеҳсолӣ хатҳои нави истеҳсоли уребчаҳоро фармоиш додааст ки моҳҳои наздик ворид ва васлу насб карда мешаванд. иқтидорҳои нави истеҳсолӣ имкон медиҳад ки талаботи бозори дохила пурра бо маҳсулоти мазкур қонеъ гардида боқимондаи он содирот карда шавад. қобили тазаккур аст ки хати истеҳсолӣ дар корхона васл гарида ва маҳсулоти истеҳсоли он насли навтарин буда аввалин маротиба дар осиёи марказӣ васлу истеҳсол карда мешавад. чунин бартарият имконият медиҳад ки соҳаи мазкур тараққӣ ёфта дар муддати кӯтоҳтарин тоҷикистон яке аз калонтарин содироткунандаи маҳсулоти баландсифати уребча дар осиёи марказӣ гардад. бинандаҳои азиз, чанд лаҳза пеш ҳамкоронамон аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо иттилоъ доданд ки 2 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳа бо вазири давлатӣ оид ба ҳамкории байналмилалии давлати Қатар, муовини раиси фонди Қатар оид ба рушд хонум Лулу Алхотир мулоқот намуданд. дар вохӯри масоили таҳкими ҳамкории Тоҷикистон бо муассисаи бонуфузи мададрасон баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давлати Қатарро яке аз шарикони муҳими тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистон номида бо итминон изҳор доштанд ки ҳамкории кишвари мо ва фонди Қатар оид ба рушд ба таври назаррас густариш хоҳад ёфт. ҷонибҳо оид ба сармоягузории Қатар ба соҳаҳои энергетика, саноат, кишоварзӣ ва дигар бахшҳои афзалиятноки иқтисоди Тоҷикистон табодули андеша намуданд. ҷалби сармояи қатарӣ ба лоиҳаҳои истихроҷу коркарди канданиҳои фоиданок, таъсиси корхонаҳои истеҳсол ва содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз лиҳози экологӣ тоза ва оби мусаффои ошомиданӣ ба Қатар аз мавзӯъҳои суҳбат буд. аз иштироки сармоягузорони қатарӣ дар татбиқи лоиҳаҳои таҳкиму тавсеяи зерсохтори сайёҳӣ ва саноати дорусозӣ дар Тоҷикистон истиқбол карда шуд. таъкид гардид ки таъсиси фонди муштараки иқтисодӣ ва сармоягузорӣ бо мақсади маблағгузории лоиҳаҳои афзалиятноки Тоҷикистон ба манфиати кор хоҳад буд. тарафҳо ҳамчунин оид ба дигар самтҳои ҳамкории ояндадор гуфтугӯи судманд анҷом доданд. идомаи ахбор. вусъати корҳои ободонию созандагӣ дар ноҳияи Қубодиён бо маром идома дорад. бо мақсади арзанда истиқбол намудани ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, корҳо дар ин самт ҷараён доранд. гузориши Маҳмадраҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо иқдому ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади роҳандозӣ гардидани корҳои ободониву бунёдкорӣ дар ҳама шаҳру навоҳии кишвар инфрасохтори зарурӣ муҳайё гардида, сокинон ба зиндагии шоиста ноил шуданд. дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтан аз ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза дорад. дар ин раванд ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон низ бо қомат афрохтани иншооти гуногуни маишиву хизматрасонӣ симои худро ба кулли дигар карда ба макони ободу зебои диёр табдил ёфтааст. бо мақсади хубу хотирмон гузарондани ин ҷашни умумимиллӣ дар ноҳия як зумра иншоотҳои ҷашнӣ мавриди амал қарор гирифта, ин иқдом бо мароми тоза идома дорад. имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон бунёдкориву созандагӣ ҷомаи амал пӯшида истодаанд. аз он ҷумла дар ноҳияи Қубодиён мардуми заҳматқарини ин ноҳия, соҳибкорон, шахсони саховатпеша
дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи қубодиён ба бунёдкорию созандагӣ камари ҳиммат бастанд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи қубодиён 171 иншоотҳо ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз 118 иншооти таъйиноташон муҳим мавриди истифода қарор дода шуд. қомат афрохтани муассисаҳои таълимии замонавӣ, марказҳои хизматрасонии маишӣ ва ободу зебо гардонидани қаламрави ноҳия аз ин иқдомҳо ба шумор меравад. қайд кардан ба маврид аст ки имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо саҳми бевоситаи соҳибкорони ватанӣ рӯз то рӯз диёри биштосоямон ободу зебо гардида истодааст. баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия 171 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст ки аз инҳо аллакай 118 иншооти таъйиноташон гуногун мавриди истифодаи умум қарор дорад. иншоотҳои ба истифода додашуда дар ҳудуди ноҳия мавриди фаъолият қарор дорад ки теъдоди муайянашонро корхонаҳои саноатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, бунёди синфхонаҳои иловагиро ташкил медиҳад ки аллакай фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. дар баробари анҷоми корҳои созандагӣ ҳамзамон ҷиҳати тозаву назаррабо гардидани кӯчаву маҳал ва гулгашту хиёбонҳо диққати махсус зоҳир гардида, ба ин васила баҳри фароҳамсозии шароити беҳтари кору фаъолият барои сокинон тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, ноҳияи қубодиён, ахбор. бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати кӯтоҳ ба сокинони аз офати табиӣ зарардидаи деҳаи варваи ҷамоати деҳоти ромити шаҳри Ваҳдат хонаҳои нави истиқоматӣ бунёд гардида ба истифода дода шуд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. бар асари офати табиӣ рӯзи 18 майи соли равон рух дода ба аксар деҳаҳои ҷамоати деҳоти ромити шаҳри Ваҳдат хисороти зиёде расид. боришоти пай дар пайи борон ва омадани ярчу гили зиёд аз ҷумла ба як қатор манзилҳои истиқоматӣ сокинони деҳаи дурдасти варваи ҷамоати деҳоти ромити шаҳри Ваҳдат зарар расонида, хонаҳои сокинони рӯстои мазкурро дар ҳолати садамавӣ гирифтор намуд. деҳаи кӯҳистони Варва аз маркази шаҳри Ваҳдат дар масофаи 70 километр дур ҷойгир буда, шуғли асосии сокинон боғдорию чорводорӣ мебошад. барои рафъи оқибатҳои офати табиӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сари вақт ситоди бартарафсозӣ ба фаъолият оғоз намуда, муайян намуданд ки 5 манзили истиқоматӣ дар деҳаи Варва пурра хароб гардида, сукунати сокинон дар ин манзилҳо оянда ғайриимкон аст. тадбирҳои бартарафсозии офати табиӣ ва созандагии сохтору ниҳодҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат ҷиҳати иҷро намудани дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри дар муҳлати кӯтоҳтарин бунёд намудани биноҳои нави истиқоматӣ барои зарардидагони офати табиӣ буд ки имрӯз рӯҳияи сокинони деҳаи варваи ҷамоати деҳоти ромити шаҳри Ваҳдатро болида намуд. офати табиӣ боришоти пуршиддати боронҳои селӣ дар ҳудуди шаҳри Ваҳдат ҷамоати деҳоти ромит деҳаи Варва ба қайд гирифта шуд. дар натиҷаи офати табиӣ дар ҳудуди деҳаи Ваҳдат 5 хонаи истиқоматӣ пурра ва 2 адад хонаи истиқоматӣ қисман зарар диданд. бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми масолиҳи сохтмонӣ ба хонаҳои зарардида ҷудо карда шуд ва дар муҳлати кӯтоҳтарин аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат ин хонаҳо бунёд гаштанд. ба мардуми зарардидаи офати табиӣ ки дар ҳудуди деҳаи Ваҳдат қарор дошт, аз тарафи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гираҷаи назди ҳукумати ҷумҳуриятон бо техника ва механизмҳои худи кумита маводҳои ғизоӣ аз қабили орд, макарон, шакар, равған ва расонида шуд. имрӯз мардум хеле осуда, мардум дар як хонаҳое ки ба таври муосир замонавӣ бо тамоми ҷиҳози яъне хона яъне таъмин кардан зиндагонӣ карда истоданд. калиди манзилҳои нави истиқоматӣ бунёдгардидаро намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти шаҳри Ваҳдат имрӯз ба сокинони аз офати табиӣ зарардидаи деҳаи кӯҳдомани Варва супорида иброз доштанд
که این بیناهای نوی 4 حجرگی در اساس دستور و سفارش‌های سازنده و غمخوارانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت بهبود بخشیدن وضع اجتماعی ساکنان بنیاد گردیدند. امروز به شرافت اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و شخصا از نام همه ساکنان همین منزلگاه ها، همین خانه هایی که امروز ساخته و استفاده دادن منتداری خودمون رو شخصا با پرزیدنت مملکت میرسونیم. باید که امروز با ما پیشنهاد شدن از طرف سرور دولت از 4 حجره عبارت است و تمامی جهازی که در خانه لازم است تامین کرده شد و ما منتداریم. 5 بینای نوی استقامتی بنیاد گردیده که دارای شرایط بهتری زندگی می باشد همچون تحفه ارزشمند حکومت جمهوری تاجیکستان برای ساکنان از آفت طبیعی ضرر دیده دهه وروه جماعت دهات رامیت شهر وحدت می توان عنوان کرد. ابراز گردید که قامت افراختن منزل‌های نوی استقامتی در دهه کوهدامن وروه که در جای خوشباد و هوا ساخته شده است آینده همچون شهرک زیبا در این دیار شده میتواند. محمد علی عبدالکریم، خیرالله خالمومینزاده، وحدت اخبار. بیننده‌های عزیز و گرامی، شما را با دیگر خبرگزاری‌ها در نشرهای منبعدی برنامه اطلاعاتی اخبار آشنا می‌سازیم. سلامت باشید.